Бале. Номер телефон. WhatsApp чи мака? Телефон. Плюс 992 905 плюс 992 905 905 07 07 26 26 07 07. WhatsApp тоҷикистон. Худованд ҳоҷат кунад. Амин. Хуб, салом дӯстони азиз, худо нигаҳдорتون боша. Як ҷо сафар дорем, гуфтам саросимак видео кунам. Як бародар ай тарафи Дамаде шер худо. Ай Аминевский бародар. Аминевский ҳамун сомадаги. Мисол гап соат уже 10 11 шавай. Дӯстони меҳрубон, масъалаи ҳаҷ. Масъалаи ҳаҷ ки иншааллоҳ мо алҳамдулиллоҳ як хушхабар дига дорем ки ба ғайри ҳаҷ 9 туҳфаи дига кардем. 9 туҳфаи дига добавить кардем иншааллоҳ. Туҳфаҳоро дар видеои дига оянда мемонем, яъне ки нумбар мекунем чӣ туҳфаан, фикр мекунем ки туҳфа барои ки ӯ рӯз эфир шид, мисол мегӯям як кас ҳаҷ мегирам, алҳамдулиллоҳ, чтобы бо мардум чӣ бигӯянд, бо серамно як кас Қуръон мегирад, як дуюм туҳфамо Қуръон мешавад. Беҳтарин туҳфаи чи Қуръон. Бо дигароша ҳаракат мекунем ки ягон чи фикр кунем хуб боша ки яъне ки вақте туҳфату мекунем қадрдон бошад, туҳфаҳои арзанда бошанд, арзишнок бошанд. Хуш омадед, кадмет ки омадед ва ҳамҷара алҳамдулиллоҳ. Уже ҳам хато бигӯм ки тай уже 30-40% буд чи. 30-40% одам уже буд чи дагиай, каме дига монда ҳаракат мекунем дӯстони азиз, ба хотири Худо, ба хотири хонаи Худо ва суннати пайғамбарро зинда мекунем. Биёед бародар, метрои проспект ми рақамҳо дар рӯи экран, видеоҳо аралашбаду видео намаш ҳамин деҳқонианд дӯстон. Худо нигаҳдор, биёед дар хизмати шумо. Акаҷон Парвардгоҳ ҳоҷит кунад. Ин бародар ба хотири Худо ва ба хотири хонаи Худо омадаги бародарҷон. Худои ҳаҷиш кунад. Тамом, ассалому алайкум. Ассалому алайкум бародарои муҳоҷир. Мана мо граница гузаштем, рафтем омадем. Бо якта видео кунем ки ай бачаҳо пурсем чӣ хел рафта омадан. Бародарҷон чӣ хел рафтен омадан? Ай хитум пурсем. Ассалому алайкум барча бародарон ва азизон ва ҳамон шумо. Ассалому алайкум. Ҳамеш зӯр, ҳамеш зӯр, чётки, комфорт. Хубай рафта омадем мана. Миграционный карту мо гирифтем дастмон, алҳамдулиллаҳ. Маштако. Ҳамеша гирифтем, ҳамеш нағз, нағз рафта омадем, алҳамдулиллаҳ. Шукраллоҳ. Бовар кунетон мушуд, бемалол рафта бетон мушуд, телефон кунетон мушуд. Мана инҷа ба кафеам аст, кафеи Шаҳри Сабз, бемалол даромада, авқот хӯрда. Кафе авқотош арзон, бистра, чётки, мана хӯрда шудем 20 минут ба. Ака ягон проблема ҳаст? Нест. 100%? Чӣ хеле таға, эй шогирди ман? 100% рафта омадем? Ягон камбудӣ ҳаста? Зӯрма? Гап yo'q. Ман апашка мепурсам. Апа, ассалому алайкум. Шумо чӣ хел рафта омадем? Чойхонаҳо ба даромадем, гӯшиён омадагем, ташниям намодагем. Границаам нағз гузашта омадем. Э апа, шумо чӣ хел рафта омадем? Зӯр. Ҳама тенҷ мохи кане? Ҳама каса як чилико, палц. Мана шофири мо ҳамин кас ёд додаги ин чиза. Та ҳама ба раҳмати калон, бо ма якта мошинчаи нав гирифтем, ваем як нишонтем, мардум бина, мазза кунад. Э мошини мо нав гирифтагием. Бардоро бин, 100% ҳамаш чётки, мошини мулоим, комфортный. 1,5 соата рафта омадаистем, 1,5 соат када. Кафе Шаҳри Сабз ҳалал, ҳама вақт ҳалал моба. Саломат бошед. Салом алайкум бародари азиз. Мо мана нав аз граница омадем, бародаро, бародаро. Имрӯз 04.12.22, мана марҳамат 04.12.22 границаро бачаҳо гузаштан омадам. Касоне ки хоҳиши гузаштани граница дорад, марҳамат акаи Қосимро телефон кунед. Номарои телефон мебурад. Бачаҳоро ҳозир мепурсем чӣ хелин гузаштан омадам. Худшон гам мезанам, бародари азиз. Бачаҳо чӣ хел гузаштед омадед? Ҳамеш нағз, ҳамеш комфорт, ҳамеш zo'r. Assalomu alaykum barchaga, barcha yaqinlarga, barcha birodarlarga, musofirda yurganlarga hammaga salom. Borib keldik, hammasi zo'r. Mana migratsion kartalarni oldik, hammasi zo'r, чётки, комфорт hammasi. Sharoitlarga javob beradi hamma narsa. O'tdik, qaytdik, hech qanaqa problema bo'lgan emas, hammasi zo'r. Guzashta olmadim, aziz birodarlar. Hamish naqs, hamish zo'r. Mana endi ham deyapman shu. Hamma giftigi dasturxon. Ягон камбутеш нест, бародар азиз. Шумо чӣ мегӯед? Айтин? Ҳамаси чётко ми? Молодец. Лайк ку? Шофер гап. Гап yo'q. Ey, молодец. Mana. Ayolo, mana мепурсем аллоҳ, чӣ хел гузаштен омадем? Гап зане, гап зане, гап зане. Ягон проблема нест, ягон камбуте надоштум, ҳамаш қонунӣ чётки гузашт. Без проблема. Раҳмат, раҳмат. Ягон камбутеш нест, ҳамаш чётки. Ҳамаш чётки. Раис, кани тарафи ман нигоҳ кунед, мана. Акаҷони ман. Аз Москва номери ҳамин кас дар таги телефон мебирояд. Марҳамат, телефон кунед. Худо нигаҳбони ҳаматон.